салому алайкум бародарони азиз. Қарор дорем дар деҳаи ҳасанобод. бародарони азиз раи ёна парамедик. бародарони азиз раи ёна трасса ён мерека. бародарони азиз айраи каломиёи раи моамта трасса мустақимия раи мо айраи калом раи мо қарор дорад дар ин кӯча. бародарони азиз ина мағозамо бародарони азиз ина ҳавлӣ монай ин баразабор монад киштихона ҷаш ҷои оғлар навес ё ҳоҷатхона яка ремон дорад. خیلی که گفته جای مغازه اینجا مغازه اینجا مهمانخونه پادوال داره با 6 به 3 پادوال مهمانخونه. برادر عزیز اینجا صد کلیدور شه ростакиш баня ремонтш буд шидагие потолок дорад кафел пол тайёрай ҷа меҳмонхонаи майдаша ҷои спальня. Джой, здесь берем кухня идет. На рахту. Бародарони азиз, хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар ҷамоати Зайналобод дар деҳаи Ҳасанобод 5 лай.